салом алайкум ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Дар навори имрӯзаи мо зиёда аз 15-16 мошине аст ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шуданд ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед. Якум мошини фурӯшии Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 2000-ум, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошка шидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст танировкаи яксола баллону нав гази Евро 4. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 45000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 281 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 201 54 55 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даям мошини фурӯшии Mercedes Benz мебошад ки соли бароришаш 1995, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошка шидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 45500 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 284000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 88 58 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даям мошини фурӯшии ВАЗ 21099 мебошад ки соли бароришаш 2000-ум, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамошка шидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст срочно фурӯшӣ, банк қарз дорум. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 11000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 69000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 65 65 25. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшии Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошка шидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 42000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 262000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 58 95 92. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшии Mercedes Benz мебошад ки соли бароришаш 1998, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошка шидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст состояниш нағз, ходовой соз, кондитсионер кор мекунад, гази Евро 4, техосмотр дорад, срочно гарантия метиҳам. қарор дорад ин мошин дар Исфара. нархи мошин 55000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 343000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 11 80 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшии Daewoo Nexia мебошад ки соли бароришаш 2001, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошка шидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинча оддушӣ гаштагӣ ягон дарди серьёзӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 94000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 902 72 72 93. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшии Mercedes Benz мебошад ки соли бароришаш 1998, объёми мотор CV2, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат, растамошка шидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст срочно мошин фурӯшӣ, танировкаш навкадагиае. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 46000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 287000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 31 77 77. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
هشت ماشین فروشی اوپل وکترا ب می باشد که سال براریش 1996 ابیوم موتور 1.6 سوزش ورش بنزین گاز коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин ба ҳолати нағз қарор дорад, мотори 1.6 экотек, аккумулятор нав. қарор дорад ин мошин дар худжан, нархи мошин 35000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 218000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 921 00 07 27. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. наҳа мошини фурӯшимои Daewoo Next мебошад ки соли бароришаш 1996, объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст Next ягон проблема надорад, оиди нархаш занг занем бо маслиҳат мекунем. қарор дорад ин мошин дар рӯдакӣ, нархи мошин 15000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 94000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 27 72 22. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳа мошини фурӯшимои Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1996, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст сарои нофурӯшӣ бародаро касони харидора илтимос ҳаваё занг зананд. қарор дорад ин мошин дар норак, нархи мошин 30000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 187000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 934 39 61 41. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшимои Mercedes Benz E-Class мебошад ки соли бароришаш 1996, объеми мотор 2 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст ҳолаташ ҳолати хуб да қарор дорад, срочно. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 31000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 193000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 008 33 63 33. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои Opel Astra N мебошад ки соли бароришаш 2004, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст хадавои зури як дастҳайкадагия яксола ҳуҷҷат дорад, расход надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 48000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 300000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 989 03 90 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои Daewoo Next мебошад ки соли бароришаш 1996, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст задагӣ пусидагӣ варид надорад, то охири сола документ дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат, нархи мошин 17000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 106000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 00 71 61. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1999, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад, илтимос беҳуда занг назанед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 37000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 231000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 202 73 73 45. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1997, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст газ бензин ҳардуш кор мекунанд, ҳуҷҷатош 4 моҳ зиёдтар аст, самбуфер магнитофонаш 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 30000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 187000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 200 99 99 69. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 16 мошини фурӯшимои Opel Zafira мебошад ки соли бароришаш 1999, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ,
коробка передачаш механика растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Панҷакент. нархи мошин 40,000 сомонӣ. ва рублиёзира гардонем 250,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 929 37 07 97. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 17 мошини фурӯшимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли бароришаш 2001, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст ҷои шудаш ҳамин дигар савдо намешавад. қарор дорад ин мошин дар Исфара. нархи мошин 3000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 19000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 93 16 16. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.